ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба шабакаи дархости шумо. оё шумо медонед МС Зафар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст? ӯ оиладор ҳаст ё не? сабаби реб хондани ӯ дар чист ва бо киҳо ҳамкорӣ дорад? ин ва дигар маълумотҳои наву ҷолибро аз ҳамин видео фаҳмида метавонед. пас то охир тамошо кунед. барои пешрафти канали мо обуна шуда дар видео лайк гузоред ва ҳатман зангуларо зер кунед то аввалин шуда видеоҳои моро тамошо кунед. МС Зафар номи аслиаш Зафар буда 17 ноябри соли 1999 дар деҳаи полигони ноҳияи Ёвон таваллуд шуда, ҳоло бошад дар Кӯйбеш ҷамоати Ифтихор зиндагӣ мекунад. МС Зафар мактаби миёнаи рақами 21 ҷамоати Ифтихорро хатм кардааст. дар оила Зафар фарзанди чорум мебошад ва айни ҳол ӯ оиладор нест. ӯ соли 2016 ба Федератсияи Россия сафар карда буд ва то соли 2018 дар шаҳри Москва буд. Зафар аз кӯдакӣ нисбати санъат шавқу ҳавас дошт ва ҳатто дар кӯдакӣ худ ба худ суруд хонда мегашт. аз сабабе ки ӯ ба реп ҳам завқ дошт, репхониро соли 2017 дар шаҳри Москва оғоз кардааст. аввалин треки хондаи ӯ бо номи «Эй Лайлии шайтон» буд ва репе ки ӯро машҳур кард «Ин репи тӯи ту марги ман» ном дошт, ки соли 2018 1 миллион тамошобин дошт. МС Зафар ду-се маротиба консерти худро бо иштироки зиёди мухлисонаш гузаронидааст ва аввалин консерташро дар Қумсангир гузаронида буд. ба касби интихоб кардаи ӯ оилаашон зид нестанд. Зафар студияи шахсӣ надорад ва қариб 80-90% трекҳояшро дар студияи Кӯйбеш Records сабт мекунад ва бо Фирик Бадик, Ралик ва дигарон фит кардааст. ҳама клипу репҳои навашро тавассути ютуб канали шахсии худаш пешкаши мухлисонаш мегардонад, ки дорои 24 000 обуначӣ мебошад. ссилкаи ютуб каналашро дар поини видео мегузорам. марҳамат дар омада обуна шавед ва аз репҳои нави ӯ бохабар бошед. инак дӯстони азиз, навори ман ба анҷом расид. боварӣ дорам камеам бошад маълумоте ба шумо пешкаш кардам. дар канали мо обуна шудан, дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.